4 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари корӣ вориди шаҳри Туркменбошӣ, Туркманистон шуданд. Дар фурудгоҳи байналмилалии Туркменбошӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро раиси халқ маслиҳатии Туркманистон муҳтарам Гурбангулӣ Бердимухаммедов гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. ба ифтихори меҳмони олиқадр майдони фурудгоҳ бо парчамҳои давлатӣ оро ёфта қаровури фахрӣ саф ороста буд. зимни ин сафар сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар сеюмин конфронси Созмони Милали Муттаҳид оид ба гурӯҳи кишварҳои рӯ ба тараққии маҳсур дар хушкӣ иштирок менамоянд.